аз маъруфтарин навъҳои варзиши ба наврӯз хос гӯштингирӣ, бандкашӣ, вазнбардорӣ мебошад. Гӯштини миллии тоҷикӣ ҳам таърихи дерина дорад. ин намуди варзиш бо рӯзгори гузаштагони мо пайванди мустаҳкам дошт. ба гӯштин асосан дар тӯю сур ва идҳои бузург машғул мешуданд. хусусан дар ду иди машҳур, дар Наврӯз ва Меҳргон гӯштин ҷойи махсус дошт. гӯштини тоҷикӣ як тарзи хоси варзиш аст. як бартарии намуди гӯштин дар он аст ки дар давоми машқҳо рӯҳ ҳам бо ҷисм инкишоф меёбад. гӯштингирон аксаран одамони солор ва пуртамкинанд. дар гӯштини тоҷикӣ тарбияи ду узв, миён ва панҷа бисёр муҳим аст. сарпанҷаи гиро ва миёни боқувват дар лаҳзаҳои ҳалкунанда нақши муҳим дорад. бозӯи тавоно бе миёни мустаҳкам қадр надорад. он замонҳо дар мусобиқа ғолибро бо усули афтонидан ба тахтапӯш ки маънии ҳалолро дорад муайян мекарданд ва паҳлавони пирӯз омада ҳарифи дигарро мунтазир шуда гӯштин мегирифт. бо ҳамин тарз қувваозмоиҳо идома меёфт то он даме ки нафаре пайдо шаваду миёни талабгорон ҳамчун ғолиби ягона эътироф гардад. паҳлавонон бо қуввату нерӯ ва бозӯи рустамонашон садҳо дили мардумро ба ваҷд меоварданд. доир рамдани дигар бозиҳои миллӣ дар ҷашну маъракаҳо бахусус дар наврӯзи оламафрӯз бо шукӯҳ шаомати хоса доир карда мешавад. ин пойгаи асптозӣ мебошад. аспро шаҳпари инсон мегӯянд ки далели тарихӣ дорад. баргузор рамдани мусобиқаҳои асптозӣ хоси мардуми тоҷик аст. аспи тоҷикӣ гашти зебо ва қобилияти хуби давандагӣ дорад. ин зот ҳазораи сеи пеш аз миллод ба вуҷуд омадааст. хушбахтона бо тантанаи давраи соҳиб истиқлолият парвариши аспи тоҷикӣ ва асппарварӣ афзун гардид. хоҷагиҳо барои инкишофи ин зот ташкил карда шуданд. миллати кӯҳанбунёди мо бо бозиҳои варзишие ки бо асп сурат мегирад шавқи беандоза доранд. пойга бо асп хоси мардуми мост. ин аслан дар оғози ҷашни Наврӯз баргузор мегардид ва то ба имрӯз ба мо мерос омадааст. дӯстдорони ин намуди варзиш мекӯшиданд аспи худро то оғози ҷашни Наврӯз омода созанд. аз зеро ҳамеша аспонро бо ғизои сермаҳсул ва машқу тамринҳои ҳамарӯза тайёр мекарданд ва мекӯшиданд ки соҳиби ҷоизаи наврӯзӣ гарданд. ҳамин аст ки мусобиқаи пойгаи асп ҳамасола дар муассисаи давлатии наврӯзгоҳи пойтахтамон бо шукӯҳу шаҳомати хоса баргузор карда мешавад. бозиҳои миллӣ бо иди Наврӯз робитаи ногусастанӣ дорад ва аз ибтидо то имрӯз бедоир намудани ин гуна бозиҳои суннатӣ истиқбол гирифтанашро тасаввур карда наметавонем. ба ғайр аз гӯштин дар деҳаҳо мусобиқаву бозиҳои тухмҷанг, хурӯзҷанг, капҷанг, чиликандозӣ, ланкабозӣ ва монанди инҳо барпо мешавад. албатта баргузории бозиҳои миллӣ дар талу теппа ва даштҳо дар айёми шукуфтанҳову рустанҳо аҷаб роҳатеро мебахшад. дар бозиҳои ланка, чиликбозӣ кӯдакону наврасон гурӯҳ шуда бо ҳам сабқат мекунанд ки ин риштаи дӯстиву рафоқати ононро боз ҳам тақвият мебахшад. мусобиқаи бандкашӣ низ хоси иди Наврӯз аст. кӯдакону наврасон ба ду гурӯҳ тақсим шуда бо ҳам мубориза мебаранд ва танҳо дастае аз ҷиҳати ҷисм обутоб ёфта пирӯз меояд ки ин шодиву нишоти эшонро дучанд мегардонад.